дар рӯзҳои таҷлил аз наврӯзи байналмилалӣ дар Тоҷикистон меҳмонони хориҷӣ, ҳамватанони бурунмарзии мо, намояндагони диаспораҳои муқими кишварҳои хориҷ дар маҳфилу базмгоҳи наврӯзии Тоҷикистон шоди шарику фараҳманд буданд, чун фалсафаи бузурги Наврӯз аст ки ҳама сарҷамъу ҳамҷой бошанд. Тоҷикистони азиз фарзандони хешро аз тамоми кунҷу канори дунё ҳамеша бо меҳр, истиқбол ва модарона муҳаббат мекунад. Нафаре аз онҳо соли пештар инҷо буд, дуввуме пас аз 4 сол омадааст. аммо нафари дигари он шояд 20 сол қабл бо тақозои қисмат аз ин марзубон бурун рафта, вале дар қалбу рӯҳи худ ҳамеша бо ватан буд ва ҳамеша бо ватан масрур. гурӯҳи эҷодии мо дар боғҳои истироҳатии шаҳри Душанбе бо чанде аз онҳо дидору гуфтугӯ дошт ва таассуроти онҳоро аз таҷлили Наврӯзу шукӯҳу шаҳомати он ва ҳамзамон пешрафту тараққиёти ватан пурсон шуд. Пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ бе аз 100 000. ҳозир имрӯз 9 миллион аҳолии Тоҷикистон ҳамин қадар Наврӯзро ҷашн гирифтанд. Ман хаёл кардам ки тамоми тоҷикони ҷаҳон дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва бисёр хушнуданд. тамоми кӯчаҳои шаҳри Душанбе мардум бо як таъби болида, хоҳарон, модарони мо, бародарони мо ҳама хушию хурсандӣ. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки бо истифода аз мудирияти муносиб вогузории Душанбе шаҳрро ба шаҳрдории насли ҷавон вогузор карданд ки имрӯз Душанберо ба як Душанбеи муосир табдил доданд. бо гуфтан ин чизҳое ки мо дидем, бо гуфтан адо намешавад. ин энергия ки имрӯз мо аз ин сафарамон ба Душанбе ҷамъ кардем, ба худ гирифтем, мақсад дорем ки ба ҷавононе ки дар хориҷи кишвар ҳастанд ба онҳо расонем. Мы еще раз убедились в стабильности экономики, в стабильности порядка. ба андешаи онҳо пешрафту тараққиёти ватанро танҳо бо диду нигоҳи ватандӯстона ва дар худи ватан бо чашми сар бояд дид ва ба арзишҳои истиқлолияту озодӣ арҷу эҳтиром гузошт. бисёр дигаргуниҳои куллӣ ба чашм мерасад. умуман ман амрӯз мо дар боғи ҷавонон қарор дорем ва соли гузашта ман ёд дорам, ман ҳамин боғ набуд, ҳаминҷа ҳамин ободиҳо, ҳамин навигариҳо набуданд ва амрӯз мо шоҳиди он шудем ки чӣ дар шаҳри Ҳисор, чӣ дар шаҳри Душанбе навигариҳои ниҳоят зиёд ба чашм мерасад ва аз ин хурсандӣ ва тенҷӣ ва амонӣ ман ҳамин шаҳр сол то сол мо дида истодем ки беҳтарин лаҳзаҳо, беҳтарин хушиҳо насиби миллати мо гашта истоданд ва ман имрӯз дар назди кохи ҷавон ҳастем ва динам мо ҳамроҳ бо бародарони худамон ки аз шаҳрҳои Россия, аз минтақаҳои гуногуни аз Қазоқистон ва дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия қатъи ҳузур доштанд. ба кохи Наврӯз даромада тамоми ҳуҷраҳо, тамоми залҳои конференсӣ ва кохи Наврӯзро тамошо кардем ки бовар кунед ҳамин хел иншоот дар тамоми ҳамин Осиёи Миёна ва дигар республикаҳо, давлатҳое ки мо рафтем, ҳам хориҷа, ҳам ҳамин хел иморати бо ҳашамати зебо надидем. чизе ки имрӯз ба ҳамагон маълум аст тавассути васоити ахбори омма ки мо тоҷикони бурунмарзӣ хусусан аз ин огоҳ ҳастем. рушди босуръати Тоҷикистон, хоса Душанбе шаҳр хеле ба сатҳи баланд расида истодааст. аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолоте ки яке аз чорумин стратегие ки қабул карданд барои рушди ин давлат ва некуаҳволӣ ва рифоҳи ин кишвар таъсир мерасонад ва Тоҷикистонро ҳамчун албатта як давлати муосири таҳқиқкарда дар ин минтақа арзёбӣ мекунад. мардум бисёр хурсанд ва соат аллакай қариб ними 11 шаб шуда буд. ҳоло тамоми чароғҳои шаҳр гирёну мардум дар рафту биё бисёр хурсанд. аз ин беҳтараш намешавад. ин ҳамин биҳиштам гӯем хато накунем. бисёр таби болидаи мардуморо шод гардон. мо бисёр хурсанд шудем. хай акун биҳиштам гӯем мо хато намекунем. давлати мо, ватани мо беҳтарин ватан аст. ман шоҳиди он будам ки имрӯз Ҳисор як маркази туристие шудааст.
ки бениҳоят одамони бисёр дар он ҷо то зодона рафта аз қалъаи Ҳисор, аз марказҳои туристии Ҳисор дида намуданд. Ин моро бениҳоят болидарӯҳӣ кард. ин кохи наврӯз моам инсони дунёгашта ҳастем. дар дунё шахсан ман ин хел ҷои боя надидам. ман дар Саудӣ будам, дар шаҳри Риёл будам, дар шаҳри Макка будам, Мадина будам, Дубай будам. тамоми ҳамонҷо дидам ҳамин хел боягирие ки аз чӯб, аз дастбои чӯбҳое гуфтанд ки динаму гитҳо ки ина устоҳои тоҷик сохтагӣ. бисёр як пешравӣ ҳаст, бисёр як хурсандиовар аст ки мо худам пеш будем, халқи пешрафта будем. бо баъди ҳамин солҳое ки мудҳишӣ ба сари халқи тоҷик омад, ҳамон қадр пешравӣ бо худои таоло ба худамон насиб гардон ки ин ҳам ташаббуси кордонӣ ва программи ба пешгирифтаи якум ҷаноби олӣ, дуюм вазоратҳое ки дар гирди ҷаноби олӣ ҳастанд, сеюм шаҳрвандони тоҷикистон аст ки тоҷикистон ҳастанд ки бо дили соф, бо нияти нек, бо мақсаду мароми нек ҳамин пешниҳодҳоро дастгирӣ карда истода ба ҳамин рӯзҳо лоиқу мушарраф гаштем. ما امروز خرسند هستیم، میبینیم که چه خیلی آباده شده است در این شهر دوشنبه. این باغ‌ها رو میبینیم. این همه کوشش و غیرت پیشوای ملت است که حاضر در تمام سراسر جهان مردم تاجیکستان رو میشناسند و احسن به رئیس شهر که در این مدت کوتاه بسیار آباده ها شده در این. هر سال ما یک مرتبه به وطن عزیزمون میبینیم بسیار هر سال دیگرگونی ها شده ایستاده است. من باغ‌های زیبا، آشانه های زمانوی بنیاد شده است. روز به روز ما بسیار خوشحال هستیم از این دیده. با اظهار تأسف از عملکرد طایفه از شهروندان، خاصه جوانان وطن که این دستاورد و پیشرفت را نادیده میگیرند، ذکر نمودند که باید هر نفر با احساس بلندی مسئولیت و محبت و صمیمیت به قدر این همه رشد و تکامل باید برسد. Сегодня, в честь праздника Навруз, находясь в столице нашей любимой Родины, мы еще раз убедились в стабильности экономики, в стабильности порядка, во всех отношениях становления Таджикистана на ногу, несмотря на все те высказывания, которые говорили, что Таджикистан не способен стать экономически, стать политически независимым, мы сегодня убедились в этом, что это все неправда. И мы с гордостью заявляем, Таджикистан есть, будет и в дальнейшем независимой во всех отношениях страной. Я хотел бы сказать особое внимание, слова благодарности нашему уважаемому министру внутренних дел за заботу и проявление именно по отношению к молодежи, которая сейчас уезжает за пределы Таджикистана. Вот я имею пример привести именно Сибирь, да, вот Западная Сибирь Российской Федерации. Молодежь наша приезжает туда, некоторые из них чувствуют себя вольготно. Уехали из Таджикистана, приехали, немножко свободы. И слушая тех, как бы вам сказать, людей, которые далеки от истины, от ислама, которые их начинают пропагандировать вправо, влево, в неправильные дела, они бросают учебу и начинают разъезжаться по другим странам. Мы сумели им объяснить и доказать, что творится сейчас в Таджикистане, насколько выгодно, удобно и правильно, заканчивая обучение, заканчивая работу, им вернуться обратно в Таджикистан. Ибо если наша молодежь не поднимет в дальнейшем, не поможет поднять экономики и будет разъезжаться по другим странам, соответственно, будущего как такого у нас не будет. Мы призываем наших студентов, наших школьников, наших мигрантов вести себя достойного человека, вести себя уважительно по отношению к культуре тех стран, где они находятся. Ну и под конец самое главное, ребята, возвращайтесь в Таджикистан. Ведь в течение 2 лет, когда я вот приезжаю сюда на Навруз, вы представить не можете, такие дороги, такая красота в Душанбе. Ведь запуск первого агрегата ГЭСа – это
знаете, вот слов нет выразить все это. имрӯз мо мебинем ки тоҷикистони зебоманзари мо чӣ қадар обод гаштааст. ҳеҷ инсон бовар намекунад ки 20 сол пеш мо ҳамин чизро дар назар надоштем ва намедонистем тоҷикистони мо ҳамин қадар обод мешавад. ман гуфтаниам ба тоҷиконе ки берун аз марзи тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва нисбат ба тоҷикистон маломот ё ки бадбиниҳо доранд, биёянд ба ватани азизамон, бинанд, ин ободиҳоро бинанд, ин сулҳу суботро бинанд, ин хушрӯгиҳоро бинанд, ин осмони соф ки дирӯз чӣ қадар борон буд, имрӯз чӣ хел офтоб ҷило мекунад ва ин мардуме ки асосан замини наврӯзанд, наврӯзро дар ҷашн мегиранд дар ин ҷо, бо ин мардум рафту омад кунанд ва ватани аҷдодии худро қадр кунанд. ҳар касе ки ин ватани моро қадр намекунад, худ фардо пушаймон мешавад. ҳамин қадар ватани ободро партофта мо аз қафо санг партофта ватанро агар маломот кунем қаҳри худо меояд. дар сари миллион одам мумкин 5 одам ҳамин хел гӯяд яки мо шоҳиди ҳол ҳастем. мо мебинем ки дучанд гӯем ин хато аст. даҳчанд пешравиҳо дар ҷумҳурии мо дида мешавад дар ҳамаи ҷода, чӣ дар соҳаи санъат, чӣ дар маърифатнокии мардум, чӣ дар хурсандиву пешравии соҳаи сохтмонҳо, тамоми кӯчаҳо ораву тораву сохтмонҳои беҳтарини баландошуно сохта шудааст. инро аз чашм пинҳон карда намешавад. ин ҳамаи мо мебинем. ин хел даҳчанд пешравиҳоро дар дигар давлатҳое ки мо махсусан дар Россия ҳастем ба ин дараҷара ҳамун мардуму роҳбарои ҳамунҷо дар фикри кор, дар фикри оддӣ ба ин дараҷара нестанд. ҳай ватани мо аз як тараф ки табиати зебо дорад, аз як тараф ки манад сол гарм аст, сол баҳор барвақт мебияд, инчунин бод ҳаракатҳои бениҳоят зиёд, ободикориҳои бениҳоят зиёди ватани мо, халқи мо, роҳбарияти мо бо сардории ҷаноби олӣ дар ҳақиқат дида мешавад. аз ҳамин то осмона фарқ. ман ба пурраӣ гуфта метавонам дар дигар давлатҳо ба мисли давлати мо ҳамин хел пешравӣ, ҳамин хел тозаободиҳо кам дида мешавад. таби болидаи мардум, ҳамватанони мо, хоҳарони мо дар чашм дар ҳар як сари қадам мерасад. ин боиси ифтихор аст. мутаассифона имрӯз идея аз ашхосон ки дар хориҷи кишвар фирифтои ҳар гуна равандҳои номатлуб ки имрӯз фазои ҷомеаи ҷаҳониро ҳатто ба ташвиш овардааст, фирифта шуданд ва нисбати арзишҳои миллӣ ва давлат бо нигоҳи манфӣ санги маломат мезананд. албатта беҳтар буд ки онҳо бо истифода аз фурсате ки имрӯз ваколатдорони мақомот ба таври аф эълон карданд, аф мешуданд ва онҳо бармегаштанд ва бо чашми ватандорӣ ва нигоҳи хоси ҳисси миллӣ ба ин давлату ба ин кишвар назар мекарданд ва худ қиёс мекарданд ки чанд сол қабл ки дар тоҷикистон як таърихи сиёҳро ки гузарон бо истифода аз ҷанги шаҳрвандӣ ки душанбе ба як шаҳри мотам табдил гашта буд. имрӯз бубинед ки чӣ гуна фазои ором, осуда дар чеҳраи мардум мебинем. албатта ин шукргузории ҳар як фарди ҷомеаи шаҳрванди ин сарзамин ва берун аз он бошад. аз фурсати муносиб истифода бурда кулли мардуми шарифи тоҷикистонро бо иди баҳор, наврӯз ки аз қадимтарин ва зеботарин ҷашнҳои ориёи наҷот аст, табрик намуда бигзор хони неъматоро дар хонадони ҳар як тоҷик густурда буд. рӯз то рӯз шумо бинед ки корхонаҳои нав, паркҳои нав, шумо агар биёянд ба Тоҷикистон ба Душанбе як назар кунанд, чӣ хел Душанбе як ранги дигар гирифтааст. имрӯз Душанбе агар худи мо ҷавонон бинем, аз дидан кунем, як шаҳри ҷавоние шудааст. ва ба онҳо гуфтаниё дорам ки пайравии идеяҳои ғализноки ҳар гурӯҳҳо нашаванд, аз пайи илмомӯзӣ бошанду аз пайи баланд кардани илму дониши худ бошанд, то ин ки омада бо на ин ки сухан, бо амал нишон диҳанд ки ватанашон чӣ хел дӯст медоранд ва соҳибӣ кунанд.
тоҷикистон ҳамеша дарвозаҳои меҳру муҳаббаташро барои тоҷикони бурунмарзӣ бикушода ва ҳамеша ғамхору меҳрубони онҳост. ҳеҷ кишваре ба ин сатҳ ба фарзандони дур аз оғӯшаш таваҷҷӯҳ накардааст ва ҳамеша ин таваҷҷӯҳ меафзояду шакл мегирад. пас месазад ҳамеша бо ватан ҳамтану ҳамҷон буд ва ҳеҷ хасму озоре аз нохалафон ба пояи ватан нарасад.